روسیه شماره سهمیه و یا خود کвотаҳо барои дарёфти РВП иҷозаи иқомати муваққатро кам кард. дар ин бора Михаил Мишустин нахуст-вазири Русия амр содир намудааст. матни ин амр дар пойгоҳи ягонаи ҳуқуқи Русия нашр шудааст. ин дар ҳолест ки садҳо зодагони Тоҷикистон аз рӯи гирифтани РВП талош мекунанд шаҳрвандии Русияро ба даст доранд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷузъиётро бештар медонад. ҳоло ба ӯро меорам. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ ки квотаи РВП ту чӣ ҳад кам шудааст ва сабаби кӯҳиши он дар чист? салом Шаҳло. Русия соли 2021 барои дарёфти РВП ба шаҳрвандони хориҷӣ ва ашхоси бешаҳрванд беш аз 39 000 квота ҷудо кардааст. дар қиёс ба соли гузашта шумораи квотаҳо қариб 50% кам шудааст. соли 2020 квотаҳо барои 60 000 муҳоҷир ва 2 сол қабл бошад ба 90 000 ҷудо шуда буд. Хуб, Абдулло, маълум аст ки бо чӣ сабаб кам шуд? Шаҳло, дар амри расмии нахуст-вазир Мишустин расман дар ин бора чизе гуфта нашудааст, аммо таҳлилгарон ва раҳбарони ҷамоаҳои тоҷикон дар Русия мегӯянд, солҳои ахир раванди гирифтани РВП ва ё санади иқомати муваққат дар Русия зиёд бо фасод ва ришватхорӣ олуда буд. Раҳматулло Мазориев, узви палатаи ҷамъиятии Перми Русия мегӯяд, шӯрои байниқавмӣ дар Русия ба президент Владимир Путин дар ин робита ҳатто шикоят карда буд. Мегӯянд ки ин более коррумпированная схема была, что аксарият мумкин 90% ё аз ин ҳам зиёд бошад, РВП-ро пул хати мехариданд ба воситаи далолҳо, ба воситаи масалан представители национальных диаспор тоже ҳамеша чизо мекарданд, мехариданд. аз ҳамин хотир ин чам президентам ҳамин ин чизо рафтанд и ин чизҳо ҳамаш дар дасти президент буданд. назари яке аз намояндагони Тоҷикистон дар Русияро шунидем. Хуб, Абдулло, оё талабгорони гирифтани шаҳрвандии Тоҷикистон камтар шудааст ва метавон гуфт ки ба ин тартиб рӯи тоҷикон барои дарёфти шаҳрвандии Русия маҳдуд мешавад? бале Шаҳло, роҳ андаке маҳдуд мешавад, аммо таври ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд шумораи муҳоҷирон ва умуман шаҳрвандони Тоҷикистон ки хоҳиши гирифтани шаҳрвандии Русияро доранд хеле зиёд аст. аз ин рӯ ҳоло аксарият талош меварзанд тавассути барномаи кӯчбандӣ ва ё переселение ба Русия раванд ва ё санади вид на жительстверо ба даст оранд. чун аҳолии Русия ҳоло дар ҳоли камшавӣ аст ва ҳукумати ин кишвар талош дорад аз роҳи ҷалби муҳоҷирон камбуди нерӯи кориро дар ин кишвар ҳал кунад. фаҳмо, Абдулло. аз сӯи дигар, агар дар Тоҷикистон шароити кору зиндагӣ хуб бошад, яқинан тоҷикон Русияро барои буду бош интихоб намекунанд. кишвари ғурбате ки маълум нест аз он ҷо муҳоҷир ба пайвандонаш пул хоҳад фиристод ва ё он ки тобуташро ба назди онҳо меоранд.